вашингтон пост навишт президентҳои амрико дар муроҷиатномаҳои худ ба мардум таи 50 соли ахир боре ҳам номи тоҷикистонро зикр накарданд. ин рӯзномаи маъруф мегӯяд суханрониҳои раисҷумҳурони иёлоти муттаҳидаро дар мавриди низоми ҷаҳонӣ аз соли 1964 то имрӯз таҳлил намуда муайян кардааст шахсони аввали амрико боре ҳам номи 66 кишвари дунёро ба забон нагирифтанд ва кишвари кӯчаки мо низ аз ҳамин шумул аст. аммо ин бадон маънӣ нест ки дар амрико касе дар бораи мо намедонад. барои Голливуд ки бузургтарин маркази таблиғии ин кишвар таъриф мешавад, исми Тоҷикистон бегона нест, вале аксаран дар филмҳои амрикоӣ симои ҷумҳурии мо манфӣ ҷилва мекунад. дар ин лаҳза аз филме ки ҳанӯз 10 сол қабл тавлид шудааст, се халабони амрикоӣ бо шумули як мурмиён ва як робот ҳавопаймо террористони тоҷикро даруни ғоре гӯё дар Тоҷикистон титу-пит мекунанд ва ба иқрори худашон дар ин амалиёт чанд шаҳрванди оддӣ ҳам қурбон мешавад. агар таваҷҷӯҳ кардаед, тоҷик террористҳо дар ҳисор ё қалъаи асри миёнагие мақар доранду мушакҳои сохти шӯравиро бо говҳо онҷо мекашонанд ва аҷаб нест қасди ба дузах табдил додани ҷаҳонро доранд. ба бахти тамоми инсоният, амрикоиҳои ҷасур ки ҳамеша дар ғами наҷот додани сайёраи заминанд, ин бадкоронро ба ҷаҳаннам мефиристанд. ва номи тоҷикон дар бархе филмҳои голливудӣ бо шарофати бародарони бузург ё тавре гуфтанашро дӯст медорем, шарики аслии стратегиямон гирифта мешавад. яъне баъзан рӯсҳо ҳангоми дубляж ё баргардонии филм ҷое ки калимаи рус аст бо тоҷик иваз мекунанд. намунааш филми қотилҳо аст. Усы у него просто роскошные. Так вот, он таджикский дипломат. И к тому же извращенец. Сидел со мной в самолете, слишком настойчивый. Правда? дар назари аввал бинандаи тоҷик ва ҳар бинандаи дигар ҳайратзада мешавад ки дипломати тоҷик чӣ гуна то Голливуд роҳ ёфтааст, махсусан дар филме бо номи машкуки ба таври дағалтар «Одамкушҳо». аммо вақте варианти бо титрҳои инглисӣ будаи филмро ки забони аслии он аст тамошо мекунед, маълум мешавад гап сари дипломати рус меравад, на тоҷик, ва ҳам доштани боигарӣ ҳамсар ва духтари таннозу ҳар вақти муносиб аз амрико ба фаронса барои истироҳат рафтан бештар ба дипломатҳои рус мувофиқтар аст. О, Господи! А ты теперь отец. Ой, ради Бога, пап! О, Господи! ва ҳампаймонҳои амрико низ дар филмҳои худ моро фаромӯш накарданд. Au Tabulistan, un tout petit pays d'Asie centrale coincé entre l'Afghanistan, le Kirghizistan et le Tadjikistan. Et tout a commencé plus précisément dans un petit village nommé Kashtevrel. Ça, c'est moi, Firouz. Et lui là, c'est Muzaffar. фирӯз ва музаффар қаҳрамонҳои асосии филм намегӯянд ки аз тоҷикистон ҳастанд, вале дар кадом як давлати абстракт воқеъ дар ҳамсоягии тоҷикистону қирғизистону афғонистон зиндагӣ мекунанд. ин давлатро коргардони фаронсавӣ шартан Табулистон ном ниҳодааст, кишваре бо мардуми шоду масрур ки ҳамеша оши палав мехӯранд, рақсу бозиро дӯст медоранд ва ҳатман занкалон нестанд. мардони ин кишвар мафҳуми гендерро нол тин намегиранд.
И вот, потратив месяц на дорогу через Душанбе, Ашхабад, Кабул и, наконец, Стамбул, мы оказались на борту этот самолет, летящий в Париж, во Францию. фирӯзо музаффар бо қасди тарконидани рамзи парижу дар биҳишт ҷой ёфтан худро бо садҳо азоб ба пойтахти фаронса мерасонанд, аммо дар он кишвар ба маънии неку бад тарфаҳм рафта тундгароиро аз сар ба дар мекунанд. дар замоне ки сӯжаҳои филм бо қаҳрамониҳои амрикоиҳо дар ветнаму ироқу афғонистон кӯҳна шуданд ва мишмишҳо дар бораи ба осиёи марказӣ дилбастани иёлоти муттаҳида пасту баланд мешавад, тавлиди филмҳои бештаре бо сценарияи монанд ба стелс аз эҳтимол дур нест ва агар чунин иттифоқе сурат бигирад, шакке нест ки номи кишварҳои минтақа аз забони президентҳои амрико аснои муроҷиатҳо ба мардум фаровон садо медиҳад.